ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар Зарафшон қарор дорем, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. Аз ин тараф испечак мешавад, дар инҷо бозорчаи Зарафшон ва аз ин тараф поликлиникаи 14. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, назди мактаби 86. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар инҷо мактаби 86 ва аз ин тараф бошад Доми Марва Зарнисор. Хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин бино ҷойгир аст. аз ин тараф мо омадем дар он ҷо мактаби 86 ва дӯстони азиз, худи бинои истиқомати аз 9 ошона иборат мебошад. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 8-ум ошонаш ҷойгир аст. ман ҳамин подъезд мебошад дӯстони азиз, лифт ҳаст, кор мекунад ва хонаи фурӯшӣ сехонага мебошад бо масоҳати тақрибан 100 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои советӣ. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳаммом, ҳоҷатхона ва ошхона. дар инҷо сеюм ҳуҷра. хона дӯстони азиз бо таъмири хуб таъмин мебошад ва дар хона кондитсионер, кухнӣ ва қолинҳо меистанд. ин дуюм ҳуҷраи истиқомат мебошад. дар хона отопления гузарондагӣ, ҳама батареяҳо часпондагӣ. ва ин охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб мебошад дӯстони азиз. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. Зарафшон, ноҳияи Сино, дар наздикиаш якчандта мактаб, садик, бозорча, бо транспортам умуман мушкилӣ нест. ва ин ҳамон. ҳоҷатхона. ин дари кладовка мебошад дӯстони азиз. ва дар инҷо ошхона. чӣ хеле гуфтем, дар хона кондитсионер, кухнӣ ва қолинҳо меистанд дӯстони азиз. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. се хонага бо масоҳати 100 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 9 ошона иборат аст. назди мактаби 86. нархаш бошад 748 000 сомонӣ, 68 000 доллар. боз савдо мешавад, срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.